ҳаматон ба ассалому алайкум дӯстони азиз аз шумоён хоҳиш мекунам ки ба ҳамин апаи мо яъне ки модари мо анча калонсол ҳастам, модар мешаванд, яъне ки шароит надоранд, ба онҳо кӯмаки мо шумоён лозим ҳаст. Чӣ хеле ки дида истодаед дӯстон, хонашонро як худашон тоқа зиндагонӣ мекунанд дӯстон. Ассалому алайкум ҳамватанони азиз. Ман як зани танҳо мебошам. Як худам зиндагӣ ба сар мебарам. То соли 2012 ҳамроҳи модар ҳамроҳ зиндагӣ мекардем. баъди фавти модар як худам мондагӣ. аввалҳо ман сеҳат саломат будам, кор мекардам, ҳамширии шафқат шуда кор мекардам. зиндагим наат буд. ҳеҷ кас ба ман вай набудам, боқим набудам. бадтар бемории фишорбаландиро гирифтор шудам. соли 2020 инсулт шудам ман. баъди инсулт табобат гирифтам. қариб 1 сол. баъди вай чашмонам хира шуд. дигар кор карда натавонистам. аз корама ман рахшат карагӣ. зиндагим вазнин шуд. бинобар ин ақаллан барои табобати ҳамин чашмам, оқибатҳои ҳамин инсулт ягон маблағе надорам, шароит намебардорад. аз ҳамаи шумо хоҳиш менамоям ки каме бошад ҳам кӯмаки моддии худро расонед. апа шумо кӯ мешид? якта шумо ҳам сухан кунед. шумо кӯ мешид ин касба? ман духтари аммаш. ин кас духтари тавои ман мешад. Нозирова Ашурҷон. ҳамин кас хел як бора ба бемории инсулт гирифтор шуд. соли 2020 буд. ман дар Россия будам, мевидам. дар унҷо ман ҷудо ҳам зиқ шудам, чунки ҳамчун як хоҳари ман аст. аз ҳамватанони азиз ҳамин мо илтимос мекунем ки як кӯмаки худошонро бемалол бошад ҳамин ба расонанд, ёрдам кунанд. душанбести картотон ҳаст. номи кӣ мебурад? номи фамилиятуна гӯед? Назирова Ашурҷон. Назирова Ашурҷон. бисёри одамо мепурсанда. баъд аз сари тағон оям, тағои ман мешам, падари ин кас. ин дар ҳамин ҳавли худаш танҳо монд, фарзанд надорад. барои ҳамин аз шумоён хоҳиш мекунем ки кӯмаки худро дариғ надошта расонед. ҳамин якта барои мусофиранго як дуо кунед, то ки бисёри одамо касал, фарзанд талаб ҳаст. барои ҳамхон як каф дуо кунед. ҳадотон дуо кунед. беморона дардаш ба худо шифо диҳад. ахорасту хез худоро худаш нигоҳ дорад. ҳамин бемороне ки дар ҷода дар беморӣ гирифтор ҳастанд, аз худои таоло металабам шифо ато кунад. дар қатори кӯб ҳамин хоҳари ман Нозирова Ашурҷон биям. худо ҳамин дардакаш ба шифо диҳад. ҳамин духтур ҳамин аз худои таоло фақат ҳамина мо хоҳиш мекунем. ҳамаи муҳоҷироне ки дар берун аз ватан дар муҳоҷират ҳастанд, тану ҷоношон соғ шавад, барори корошон метиҳад, ҳамеша киссаҳошон пури пул шавад, нони гандум миёни мардум шуда гарда. илоҳӣ Амин. Амин.